алейкум, бародарони азиз. Ниҳо мудаҳои шариф ҳастем. Тахтаву шифра ҳамашира камера мекунем, мепартоем. Салом, бародарони азиз. Ина шифри российский. Шифр 85 сомонӣ буд, бародаро. Ҳозир арзон шудагиай 75 сомонӣ. Да Ҳоҷи Шариф, Хурғантепа. Иш шифри душанбе ай вална. Иш 74 сом буд, ҳозир 53 сомонӣ шудагиай. Шифри душанбе вална. У российский бародарои гариш. Хош ки бошад, чизо арзон шудесан. И российский ай 74 мешудагишай. Фтеса 1 сом арзон мешава. Короче, шифри российский ай бақуввата барои амон. Мехча 12 сом 10 сомонӣ. Мехча садак любой размер, короче, ҳастак. Ҳамин 12 сом килошай. Шифр. Шифри хуб ина клиентҳо ура буркайсан. Тахта 50ка 6 метра 5 пра ина. Тахта 100 сомонӣ. 115 сом буд, 100 сом шудагиай ҳозир. 6 метр дурозиша 6 зиётай, короче, 6-10, 6-5 имтарияй. Хулосат 100 сомонӣ да, 95, 100 сом, 110 сом. Ана мақай. Тахтот ҷидо мекунӣ. Ёш 75 соман. 75 сомонӣ. Бо арзони мешудааст. Ин клиентҳо ма бурдаисан ҳар ҷои 50ка созахай гирм надора, нормалне мешава хай. Бо хай ҷидо мекунем бародаро. Ҳамин ленинобод вайсан Россия. Через ленинобод вагону. Ин река ҳамаш, короче, ина дидам гире бародаро, барои бачаҳои ғарибаи. Милайка ва шатақати бизан яка. Бачаҳои Самара, Москва. Гарги ҷое боши, худованд нигаҳдор бошаву, ина тахта. Ҳамаро барои шумо чикайса. Ми даҳакай. И 74 сом ай бародаро. 74 сом. Во арзони мешудааст. Ҳамин бисёр мегиртам 2 сом, 3 сом арзон мекард. 10 та 15 та гир. Ҳам 1 сом арзон мекард. Полавой, молавой 145 сом ай полавойш немё. 130 мешуда. 15 сом як арзон мекард ира. Ҳамаш, короче, ҳамин тахтаи камера кайсем ай 6 дурозаи калтани 6-10, 6-15, 6-5 им хелиян метраш. Тамошо кунед бародаро тахтора кадмоит ки чӣ мекунӣ, ҳамин 1 сом 2 сом фарқ кайсаст. Ин река ай 33 сом то 36 сом река. Ина 4 нимак хелиян, короче. Ҳамаш ҳамиҷай. Ҳамин пайпчаса бисёта кунеда бародаро, мо камера кунем. Ҷои биге кадом бозори биге мерем. Ҳар бозор разница дорад бародаро. Ин бозор ҳамин Хурғантепа, ҳамин арзон ҳамиҷай. Кавсобод, Қимсанги ҷои 1 сом 2 сом фарқ дорад. Хайша хай нигаҳ накунем, раҳкирош ҳамуқа мешава бародаро. Ина тамошо кунед. Симент 43 сом. Сименти сарбанд ай. 42 сом, 43 сом, короче, симент. Ина меёж ҳамаш 42 сом ина сименто. 47 сом буд. Ини арзон шудааст. Ҳама чи уже арзон шудааст. Иншоллоҳ худо хоҳад бачаҳои ғариб ҳаракат кунед. Худованд ҳамата нигаҳдор боша. Ина тахтама ҳамаш қоидави. Тамошо кунед бародарони азиз. Ҳамин подписатсия лайка фуромӯш накунед. И дару 1,90 дурозиш дар, короче, 150 сом ай. Даруи созан. Барои баня ва туалет хелио. Бо иншоллоҳ камера мекунем. Бо создаги сербге хту. Симент блок, короче, гирифтем. Ин симент блока 2 сомону 80 дирам симент блок ай. Ва фуроварданаш. Симент блоки ай нормални ай. Доставка шати овард 2 сомону 80 дирам.